ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, нашр навбатии барномаи тиловатии вақт аст аз телевизиони душанбе. манзури шумо дар студия Заринаи Абдурахмон. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. охирин марҳилаи омодагӣ ба соли нави хониш, идомаи ярмарка фурӯши либоси мактабӣ дар шаҳри Душанбе. баргузории тадбирҳои огоҳонӣ дар сохтмони биноҳои истиқоматӣ, қоидаҳои бехатарии меҳнат бояд ҳамаҷониба риоя гардад. саҳми Муҳаммад Осимӣ дар донишноманависӣ. ташкили ҳамоиш вобаста ба ин мавзӯъ дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон. омодагӣ ба соли нави хониш дар ҳама бахшҳо ҷараён дорад. зимнан ярмаркаҳои ташкилшуда барои хариди либоси мактабӣ низ ҳоло фаъоланд. гузориши навбатии барнома бо пайгирии ин мавзӯъ омода шудааст. имрӯзҳо дар бозорҳои кишвар ва корхонаҳои истеҳсоли мамлакат ярмаркаи фурӯши либосҳои мактабӣ ва лавозимотҳои хониш ҷараён дорад. бо мақсади аз наздик шинос шудан бо ин ҳолат гурӯҳи эҷодии мо аз ҷамъияти саҳмӣ кушодаи гулистони Душанбе дидан намуд. тибқи иттилои роҳбарияти корхона дар иншооти истеҳсолӣ ҷиҳати иҷрои супоришҳои роҳбари давлат дар доираи амалӣ шудани ҳадафи чоруми стратегӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе технологияи муосир насб карда шудааст. баъд аз навсозӣ фаъолияти се хати нави технологии ҳозиразамон дар ҷамъияти саҳмӣ кушодаи гулистони Душанбе ба роҳ монда шудааст, ки дар онҳо шиму костюми писарона ва духтарона ва куртаҳои мактабӣ духта мешавад. гуфта шуд, ки баъд аз навсозӣ дар ҷамъияти саҳмӣ кушодаи гулистони Душанбе бори аввал истеҳсоли шиму костюми мардонаву занона бо истифода аз технологияи ҳозиразамони ширкатҳои бонуфузи ҷаҳонӣ ба роҳ монда шуд. бо истифода аз иқтидори техникӣ ҷамъияти саҳмӣ кушодаи гулистони Душанбе имкон дорад дар як сол то 2 миллион либосҳои махсуси корӣ барои фасли тобистону зимистон, шиму костюм, либоси мактабӣ, варзишӣ, курта ва рахти хоб дар маҷмӯъ 250 номгӯи маҳсулот истеҳсол намояд. дар сурати зиёд шудани фармоиш, корхона имкон дорад, ки истеҳсоли маҳсулотро аз ин ҳам зиёд кунад. хотиррасон менамоем, ки айни замон дар ин корхона талабот ба либоси мактабӣ бештар аст ва роҳбарияти корхона низ тасмим гирифтааст, ки барои дастрасии аҳолӣ ба либосҳои мактабии хушсифат ҳарчи бештар талош намоянд. ёдрас мешавем, ки нархи шиму костюм дар ин корхона аз 270 то 320 сомонӣ нархгузорӣ карда шудааст ва ҷавобгӯи талаботи имрӯза мебошад. татбиқи ҳуқуқҳои конститутсионии шаҳрвандон оид ба ҳифзи ҳуқуқҳои меҳнатии онҳо яке аз самтҳои муҳимтарини сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. муҳайё намудани шароити хуби меҳнат ва фароҳам овардани муҳити солими меҳнатӣ барои ҳар як корманд ниҳоят зарур мебошад. вобаста ба ин гузориши навбатии барнома омода шудааст. ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон дар даврони истиқлоли давлатӣ маҷмӯи тадбирҳоеро амалӣ намуд, ки онҳо заминаи устувори рушди қонунгузории яке аз соҳаҳои муносибатҳои ҷамъиятӣ, ҳифзи меҳнати кормандони тамоми соҳаҳои иқтисоди мамлакат гардиданд. дар ин раванд дар навбати аввал санадҳои меъёрии ҳуқуқии пештар амалкунандаи марбути масъалаҳои ҳифзи меҳнат таҷдиди назар карда шуданд. дар ин замина бо ташаббуси шуъбаи хадамоти назорат дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Душанбе вобаста ба пешгирии ҳодисаҳои нохуш дар солот, хусусан дар сохтмони бинову иншооти гуногун воқеъ дар шаҳри Душанбе корҳои фаҳмондадиҳию огоҳисозиро ба таври васеъ ба роҳ монда шудааст. мақсад аз ташкили чунин чорабиниҳо ин пешгирӣ намудан аз ба вуқӯъи ҳодисаҳои нохуш ва ҳамзамон фароҳам овардани шароити мусоид барои таъмини ҳифзи ҳаёт солимии кормандон дар раванди фаъолияти меҳнатӣ, пешгирӣ намудани осеббардории истеҳсолӣ, бемориҳо ва таваккалҳои касбӣ мебошад. аз ҷониби шуъбаи хадамоти назорат дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Душанбе дар як қатор сохтмони бинову иншоот бо ҷалби доираи васеъи кормандони сатҳҳои гуногун, муҳтавои меъёрҳои Кодекси меҳнати Ҷумҳурияти Тоҷикистон, меъёрҳои қоидаҳои шаҳрсозии Ҷумҳурияти Тоҷикистон, қоидаҳои ҳифзи меҳнат ва техникаи бехатарӣ дар сохтмон мавриди фаҳмондадиҳӣ қарор дода шуд. махсусан дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди арзиншоот бо ҷалби зиёда аз 30 нафар, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сарманзил бо ҷалби зиёда аз 50 нафар, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди график бо ҷалби зиёда аз 40 нафар, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Осиёи марказӣ бо ҷалби 50 нафар машварат оид ба пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуш баргузор карда шуд. аз ҷониби масъулини шуъбаи хадамоти назорат дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар
шаҳри Душанбе ба кормандони сохтмончиёни ҷамъиятҳои мазкур муҳтавои моддаи 337 Кодекси меҳнати Ҷумҳурии Тоҷикистон фаҳмонида шуд. қайд карда шуд ки агар корманд дар раванди кор ба ҳаёт ва саломатиаш таҳдиди хатарро пай барад ва онро бо воситаҳои дар ихтиёр доштааш бартараф карда натавонад, ҳуқуқ дорад корро қатъ намояд. корманд ӯҳдадор аст ки аз вазъияти хатарноки раванди кор роҳбари бевосита ё мақомоти ҳифзи меҳнати ташкилотро хабардор созад. дар давраи бартараф намудани хатар маоши миёнаи корманд нигоҳ дошта мешавад. шароити меҳнатӣ дар шартнома пешбинишуда бояд ҷавобгӯи талаботу меъёрҳои муҳофизати меҳнат бошад. бо баробари бастани шартномаи меҳнатӣ корфармо вазифадор мешавад ки на танҳо ба корманд ҳаққи меҳнаташро пардохт намояд, балки шароитҳои меҳнатӣ дар қонунҳо ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, созишномаҳо ва шартномаҳои коллективӣ инчунин дар шартномаи меҳнатӣ пешбинишударо муҳайё намояд. мавриди зикр аст ки корҳои фаҳмондиҳӣ вобаста ба пешгирии ҳодисаҳои нохуш дар истеҳсолот бо риояи қатъии тамоми талаботҳои қонунии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи моратория ба санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ аз 11 феврали соли 2025 ва фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи эълон намудани мораторӣ ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти соҳибкорӣ аз 10 январи соли 2025 ба роҳ монда шуд. дар толори раёсати Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон маҳфили илмии адабии хиради Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон баргузор гардид. дар маҳфили навбатӣ тадқиқоти академик Муҳаммад Осимӣ бунёд ва пешрафти донишноманависии илмӣ дар Тоҷикистон рӯнамоӣ гардид. гузориши ҳамкоронамон дар ин мавзӯъ. дар раванди маҳфили илмии адабии хирад олимону донишмандон ва зиёиён ширкат намуданд. ба кори маҳфил масъулини Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ҳусни оғоз бахшида доир ба саҳми арзишманди академик Муҳаммад Осимӣ дар рушди соҳаи илм дар Тоҷикистон суханронӣ намуданд. Президенти Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон академик Хушвақтзода Қобилҷон Хушвақт дар сухани муқаддимавии хеш иброз дошт ки дар таҳқиқоти дастаҷамъии тоза ба нашр расида гурӯҳи олимони саршиноси тоҷик Амрико, Франсия, Испания, Ҳиндустон, Ӯзбекистон ва ғайра ширкат намуда дар асари мазкур масоили камомӯхташудаи мубрами назаравию бунёдӣ ва пешрафти донишноманависии илмӣ дар Тоҷикистон аз дирӯз то имрӯз саҳми донишманди барҷаста яке аз ташкилдиҳандагон сарвари илми бунёдии тоҷик академик Муҳаммад Осимӣ ки сарварии Академияи илмҳои Тоҷикистонро зиёда аз 2 сола ба зимма доштанд ба риштаи таҳқиқ омадааст. در انستیتوی شهرشناسی این کس همچون دیرکتور آمدند. در یک وقت هم پرزیدنت اکادمی فنهای تاجیکستان بودند و هم دیرکتور انستیتوی شهرشناسی. و باید بگم که آن زحمت‌های زیادی که برای تشکیل کردن این انستیتوی شهرشناسی و اهمیت این انستیتوت برای مردمی تاجیک، برای مردم شرق این خیلی زیاد بود. زحمت‌های استاد آسیمی خیلی زیاد است. پس وقتی که اون کس دیرکتور انستیتوت بودند همیشه کوشش می‌کردند که شبهه‌های نو کشاده شود. شبهه‌های نو کشاده شود، نه تنها آموزشی، تنها ادبیات، زبان و فرهنگ مملکت‌های همسایه، مملکت‌های شرق، بلکه اقتصادیات این مملکت‌ها، مسائل سیاسی، مسائل تاریخی و غیره باید آموخته شود. و در اینجا زحمت استاد آسیمی خیلی زیاد است. و اینا میگویم که تنها در مجلس‌ها، در برآمدهایشان این سخن‌ها را تاکید می‌کردند، بلکه آنها از پس این تاکیدها باز نقشه کاریشان بود که در کتابچه داشتن می‌کشیدند، میگفتند فلان روز من همین کار را گفته بودم، تا کدام درجه به انجام رسیده است. таъкид гардид ки муҳаққиқон дар навиштаҳояшон паҳлӯҳои муҳими фаъолияти пурбори илмию давлатӣ ҷамъиятии ин симои камназиру барпояи санадҳои тоза ба қалам овардаанд. аз ҷумла саҳми устоди зиндаёд академик Муҳаммад Осимӣ дар бунёд ва пешрафти донишноманависии илмӣ дар Тоҷикистон ҳаллу фасли масоили ташкил, ҷалбу сафарбар намудани нерӯҳои илмӣ, таҳияи фонди илмӣ барои омода, ташкили сафарҳои омӯзишии кормандон ба кишварҳо, марказҳои илмии энциклопедии шӯравӣ барои омӯхтани дониш, таҷрибаи энциклопедиясозӣ, сарчашмаҳои хаттӣ доир ба масоили таърих, назарияи масоили таъриху фарҳанг, навиштани аввалин энциклопедияи миллии тоҷик, таҳияи энциклопедияи ихтисосӣ доир ба ҷашнҳои 50-60-солагии таъсисёбии ҷумҳурии Тоҷикистон, нашри сифатан баланди он, заминаи устувории илмию ташкилии энциклопедияҳои соҳавӣ, корҳои камназиру ташкилии илмии академии саҳми арзанда доранд. дар идомаи маҳфил дигар олимону муҳаққиқон саҳми ин донишманди тоҷикро дар рушди соҳаи илми кишвар муҳим арзёбӣ намуда доир ба фаъолияти самарабахши ӯ маъруза намуданд. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар маҳаллаи Фирдавсӣ намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва омода намудани таомҳои миллӣ доир гардид. гузориш дар ин бора омода шудааст.
бозид ва суҳбати рӯбарӯ бо усули хона ба хона ва маҳал ба маҳалли навбат дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар маҳаллаи Фирдавсӣ доир гашт. Зимни он масъулини дастгоҳи Кумитаи иҷроияи марказии Ҳизби халқии Демократияи Тоҷикистон, муовини раиси шаҳри Душанбе, Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии Демократияи Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва ноҳияи Исмоили Сомонӣ ширкат доштанд. Давре ки гуфта шуд бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои раиси муаззами Ҳизби халқии Демократияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба захираи кофии маводи ғизоӣ барои фасли зимистон, шиносоӣ аз вазъи зиндагии сокинон, тарғибу ташвиқи расму русум, урфу анъанаҳои миллӣ, эҳёи суннатҳои некинёгун, ба барномаи либоси миллӣ, пухтани хӯрокҳои миллӣ, масъулин дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе аз хонаи истиқоматии яке аз сокинони маҳаллаи Фирдавсии ноҳия дар самти захираи маҳсулоти ғизоӣ дидан намуданд. Гурӯҳи кории бо истеҳсолу захираи маводи хӯроквории хонадон шинос шуда зимни суҳбат бо аҳли оила оид ба захираи маводи ғизоӣ барои фасли зимистон ва беҳтар намудани шароити иқтисодии оила изҳори қаноатмандӣ намуданд. Дар ин раванд намоиши ҳунарҳои мардумӣ, анъанаҳои хос ба зани тоҷик аз қабили гулдӯзӣ, хӯрокдӯзӣ ва нақшу нигори миллӣ, ҳамзамон тарзи омода намудани хӯрокҳои миллӣ аз ҷониби занони оила роҳандозӣ карда шуд. Бояд гуфт ки эҳёи ҳунарҳои мардумӣ ва тарғиби оинҳои миллӣ дар раванди ҷавонишавӣ амри муҳим ва саривақтӣ маҳсуб меёбад ва ин моро водор месозад ки арзишҳои миллии хешро ки таърихи ҳазорсолаҳоро дорост муқаддас дониста муаррифӣ ва ҳифз намоем. Ҳунарҳои мардумӣ на танҳо баёнгари зебоии завқи ниёгун ва ҳунарофаринии онҳо мебошанд, балки ба сифати рамзи худшиносӣ ва пояи ягонагии миллӣ нақши муҳим доранд. Ҳар як намунаи ҳунари мардумӣ аз гулдӯзию кандакорӣ ва кулолгариву заргарӣ ифодагари таърих, ҷаҳонбинӣ ва фарҳанги ғании халқи тоҷик аст. Тарғиби оинҳои миллӣ бошад имконият медиҳад ки суннатҳои неки гузаштагон зинда гарданд, дар зеҳни ҷавонон ҷой гиранд ва ба василаи он ҳуввияти миллӣ тақвият ёбад. Дар баробари ин муаррифии арзишҳои миллӣ дар арсаи байналмилалӣ на танҳо эҳтироми фарҳанги тоҷиконро меафзояд, балки ҷойгоҳи моро дар миёни миллатҳои ҷаҳон мустаҳкам месозад. бо мақсади мукаммалгардонии хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ шурӯъ аз 1 сентябри соли ҷорӣ шумораи умумии воситаҳои нақлиёти мусофирбар дар шаҳри Душанбе 20% зиёд карда мешаванд. Аз оғози соли нави таҳсил аз ҷумла шумораи автобусҳо ба 380 адад, троллейбус 65 адад ва шумораи нақлиёти микроавтобусҳо ба 1100 адад расонида шуда, ҳамзамон 500 адад нақлиёти хурди такси зиёд карда мешавад. Вобаста ба ин раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе аз кулли шаҳрвандон ва ронандагони воситаҳои нақлиётӣ хоҳиш менамояд ки талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳро қатъиян риоя намоянд, зеро сифати хизматрасонии нақлиёти мусофиркашонӣ аз масъулиятнокии ҳар як шаҳрванд вобастагӣ амиқ дорад. инҷо расидем ба фарҷоми барномаи иттилооти Вақт хайр. Саломату сарбаланд бимонед.